баҳри боз ҳам баланд бардоштани маҳорати варзишии ҷудокорони кишвар ва омода намудани наврасони ин риштаи варзиш ба мусобиқаҳои дохилу хориҷ ва ривоҷ додани он дар байни варзишгарони тоҷик миёни Федератсияи ҷудои кишвар, мутахассиси муғул дар намуди ҷудо Бувейбатар Кишикбаяр, директори ташкилоти ҷамъиятии клуби варзишии Ҳоҷи Шариф Эргаш Маҳмадбеков созишномаи ҳамкории сеҷониба ба имзо расид. таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳми Федератсияи ҷудои кишвар дар рушди ин намуди варзиш боис бар он гашта ки сол то сол шумораи варзишгарони муваффақ дар намуди ҷудо зиёд гардидаву парчамбардори давлату миллати хеш дар арсаи ҷаҳонӣ гардиданд. Баҳри боз ҳам дар сатҳи беҳтар омода намудани наврасони кишвар ва рушди намуди ҷудо дар байни ин ғунчаҳои навшукуфтаи ватан байни Федератсияи ҷудои кишвар, мутахассиси муғул дар намуди ҷудо Бувейбатар Кишикбаяр, директори ташкилоти ҷамъиятии клуби варзишии Ҳоҷи Шариф Эргаш Маҳмадбеков созишномаи ҳамкории сеҷониба ба имзо расид. Созишномаи ҳамкориро ки ба муҳлати 1 сол баста шуд, президенти Федератсияи ҷудои кишвар Нурулло Лоиқов, мутахассиси муғул дар намуди ҷудо Бувейбатар Кишикбаяр ва директори ташкилоти ҷамъиятии клуби варзишии Ҳоҷи Шариф Эргаш Маҳмадбеков ба имзо расониданд ки заминаи хуби ҳамкориро дар ин ҷода ва рушди намуди ҷудо дар байни наврасонро ба бор хоҳад овард. мақсади ин созишнома дар он зоҳир мегардад ки мо мехоҳем таҷрибаи рушди ҷудои наврасонро ки тӯли чанд сол аст дар Федератсияи Русия пиёда месозем, дар байни наврасони кишвар роҳандозӣ кунем. хуб баъди як муддати ҳамкорӣ бо ин мутахассиси муғул мехоҳем дар оянда мутахассисони ҷопониро ҷалб созем, чун ин намуди варзиш дар ин кишвар ба авҷи аъло рушд кардааст. ба ғайр аз ин бояд бигӯям ки ҳамчунин мо пизишкони соҳибтаҷрибаро ба ҳайат ҷалб намудем ки хеле мутахассисони хуби ин ҷода ҳастанд ва фикр мекунам ки ҳамкории судманд бо мо хоҳанд дошт. клуби варзишии Ҳоҷи Шариф аз зумраи он толорҳои варзишие мебошад ки ҷавобгӯ ба ҳама шароити варзишӣ имрӯзҳо фаъолият намудаву аз наврасони ҷудокори кишвар варзишгарони муваффақ омода менамояд. ҷалби мутахассиси муғул Бувейбатар Кишикбаяр барои рушди ҷудо байни наврасони кишвар ба ин толори варзишӣ аз ташаббуси масъулин дарак медиҳад, зеро дастпарварони ин мутахассиси муғул дар чандин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ зинаҳои ифтихориро касб намуданду акнун ӯ мехоҳад ин таҷрибаро дар байни варзишгарони тоҷик пиёда созад. Федератсияи ҷудои кишвар низ ин ташаббусҳоро шоёни таҳсин дониста ба ин толори варзишӣ татами туҳфа карданд. хеле хушҳолам ки маро ба Тоҷикистон даъват карданд. Дар гузашта ман дар Сингапур 1 сол ва дар Қазоқистон тӯли 2 сол ҳамчун мураббӣ фаъолият намудам. баъд аз он баргаштам ба Муғулистон ҳамчун сармураббии мунтахаби ҷудои наврасони кишварам фаъолият кардам. тӯли 5 сол аст дар ин ҷода кор мекунам. шогирдоне ки ман тарбия кардам тӯли ин солҳо 24 то медалҳои сатҳи байналмилалиро дар зинаҳои ифтихорӣ ба даст оварданд. ҳамакнун Бувейбатар Кишикбаяр ки собиқаи хуби ин риштаи варзишро дар худ дорад, ба наврасони ҷудокори тоҷик омӯзонда истодааст. баъди амалӣ гардидани иқдомҳои мазкур метавон гуфт ки шумораи медалҳои варзишгарони тоҷик ба маротиб афзуда, парчами кишвар аз мусобиқаҳои минтақавию байналмилалӣ сар карда то бозиҳои олимпӣ парафшон хоҳад гашт.